Мне скоро 5. Можно одной мне гулять? Лапку сама пришью Мишке. Что оторвали мальчишки? Доченька, не торопись. Ждет тебя целая жизнь. ҷумҳурии азизамон манзараҳои хеле зебо дорад. Мехостам ки як мавзӯи дар бораи ҷумҳуриямон як барои мин расм кашам ва ин дар як нақшҳои ояндаи ман ҳам аст. вай на танҳо дар соҳаи варзиш, балки дар соҳаи илмомӯзӣ ҳам хело фаъол мебошад. A very popular Asian actor has played this main role. ин як ҳиссиёте ки фаромӯшнашаванда аст ва албатта шумо фахр мекунед ки ман варзишгар парчами Тоҷикистонро дар байни давлатҳо баланд бардоштам.